дар идомаи дуюмин симпозиуми байналмилалии ҷуғрофияи тарихӣ ва фарҳангии шоҳномаи Фирдавсӣ донишмандони ватанию хориҷӣ аз рӯйи 4 бахш тарих, фалсафа, ҷуғрофия, адабиётшиносӣ, забоншиносию фарҳанг ва ҳунар маърузаҳои худро пешниҳод намуданд. Бино ба иттилои масъулин, ҳадафи баргузории ҳамоиш баррасии ҳамаҷонибаи ҷуғрофиё, заминаҳои таърихи тамаддунӣ ва иҷтимоию сиёсӣ, таълифи шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ, нақши он дар эҳёи ҳуввияти миллӣ ва ҳифзи хотираи таърихии тоҷикон ва форсизабонони ҷаҳон мебошад. Таъкид гардид, ки шоҳномаи безаволи Ҳаким Фирдавсӣ ҳамчун шиносномаи таърихӣ дар дилу забон ва фарҳанги тоҷикон қарор дорад ва нақши он дар пойдории забони тоҷикӣ ва истиқлоли фарҳангии тоҷикону форсизабонони ҷаҳон бармало аст. яке аз сарчашмаҳои бисёр муҳими ҳуввияти миллии тоҷикон ин шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ мебошад. шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ асаре аст, ки дар ёдгор мондан, дар мондагор шудани забони тоҷикӣ нақши хеле бузург бозидааст ва худи Абулқосим Фирдавсӣ ҳам беҳуда нагуфта буд, ки паси ранҷ бурдам бадин солсӣ, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. шоҳномаи Фирдавсӣ фарогири таърихи гузаштаи мо ва ҳидояткунандаи ояндаи дурахшон барои мо тоҷикон ва умуман ҷаҳониён мебошад. дар шоҳномаи Фирдавсӣ беҳтарин дастовардҳои инсоният, беҳтарин фармудаҳо ва беҳтарин сабақҳо ишора шуданд ва тараннум гаштанд. худи шоҳномаи Фирдавсӣ барои омӯхтани ҳам адабиёт, ҳам забон ва ҳам таърих ва ҳам ҷаҳонбинӣ ва мафкураи қадима ва аслимиёнагии гузаштагони мо хеле муҳим мебошад. бо дар назардошти ташаккули шуури инсони худогоҳ, худшиносу худҷӯй ва тафаккури насли даврони муосир, муҳимтарин хусусияти консепсияи ахлоқии шоҳнома ситоиш аз ақлу дониш, ҷойгоҳу мақоми онҳо дар низоми зисти инсон, тақвияти рӯҳи ватанпарастӣ, миллатдӯстӣ, шӯру ҳаяҷону далерию мардонагӣ барои ҳифзи ватан модар дар маърузаҳои иштирокчиёни ҳамоиш ба виҷа таъкид гардид. нотиқон афзуданд, ки шукӯҳу ҷалоли шоҳнома дар зиндагии мардуми мо вуҷуд дорад, зеро мардум онро мутолиа мекунанд, ба ёд меоранд ва ба ин васила ҳофизаи таърихии худро ғанӣ месозанд. аз ин дидгоҳ он аз ҳамаи асарҳои адабиётамон бартарӣ дошта, паёми озодӣ, пойдорӣ ва муборизаву ҷонбозӣ ба ҳамватанон медиҳад. ҳамин гуна дар идомаи ҳамоиш аз ҷониби иштирокчиён масъалаҳои муҳим бо дар назардошти омӯзиши ҳарчи бештар ва дар амал татбиқ намудани ғояҳои шоҳнома матраҳ гардиданд.